салом алейкум дӯстон, салом алейкум бародарон. Айни ҳол замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сомон, деҳаи Боғистон д 7 содиқ замин. То охирша метавонед видеои моро тамошо кунед. Нархша дар рӯи экран дар охири навор мо нишон медиҳем. Марҳамат, замина тамошо кунед. Кадоми харидори замин боша, марҳамат, замина бибинед, маъқул шавад. Занен маълумоти пурратар аз соҳиби замин бигирем бародарҷоно. Зинда ва саломат. Лайк, комментария, подписатсияро фаромӯш накунед. Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бачаҳои оча. Кадоме ки замин, хона, мошин, ҳар чизе ки айхиша шахсӣ документатсия дора, фурӯшиай, метавонед дар рақамҳои барои реклама занг бизанед. ватсапам ҳастай, метавонед занг бизанед. иншааллоҳ рекламаи арзон пешниҳод мекунем. Зинда ва саломат. поделиться кунем видеора, то дигар бародаро бубинанд. Лайк, комментария, подписатсияро фаромӯш накунед. Зинда бошед.